ҳамин халқа пахтачинӣ овардан. Ана акнун шумо пахтара мечинеду мо истироҳат мекунем. Э ҳа? Ҳе духтари Маҳмурод. Ай ношукри кушои карате. Ай синигака дугона. Ҳе оча чӣ хеле соз мешава. Ҳе кӯдакои оча чӣ хеле. Ҳе духтари Маҳмурод. Э шӯи оча чӣ хеле. И ҳолиам дугонаи ман наомадааст ку? Да кадом таги бута ховуш бурдай. Тута? Ҳа, тута. Тутаглу. Ҳай дугона? О, ҳамо дугонаи маро надидӣ? Тутагла. Надидӣ дугона? Ҳози аз таги кадом бутаи мебироя. Тутаглу. Ҳа, тута. Ай дугона ҷонакаме. Ай ки ҷо омадӣ дугона. Хов дидӣ чӣ, ҳа? Ки ай малайка тута гуфта файро дора? Маем дугонаҷон, сутагул. Ай балот бизана сутагуле. Навай хохести дугона. Соати 4 саҳарами сари замини пахта омадум. Ягон кас нестай. Ту донӣ. Баъд рафтум дар бехи як бутак, ами фартукак ман дар тагаки сару монду. Ҳамиқа ховем бурдай дугона. Чӣ хов дидӣ дугона? Чӣ хов дидӣ? Дугона. Хов дидам ки ай осмон доллар. Доллар рехтистай, доллар. Доллар дугона? Ай доллар чӣ шуд? Чӣ шуд доллар? Чӣ шуд дугона? Ма гуфтум хамешам як такша мегирам дар даруни ами фартукако меандозум ки тута гуфти бедорум кардӣ. Ай дугона. О хоба реалӣ накардӣ дугона. Ҳечи ай дастат намебиёя. О долларора начинӣ зудтар дамча исхи дугона. Ҳечи на да доллар чинӣ дугона. На ҳечи ай дастат намебиёя. Ай дугона ку нақл ку чӣ навогаредаи қишлоқ дугона ҷонака. Раис як ҳафта боз мебиёяд, тура мебина ки дар ҳамин ҷа нестӣ, мебиёй мера фурт, мебиёй мебиёй фурт, мебиёй мера. Ту донӣ дугона. Ай хирсандиам мард. Тоба. Дугона? Ҳа. Як ҳафта дар куҷо будӣ? Дугона, Душанбе рафтум. Мама мурда. Ҳай мамаи чуҷо дораме? Ҳай мамае, вой мамае, вой мама ҷонакаме. Ҳай мамае, вой мамае, вой мамае. Осудами хонадонай, мамаме, мамаме. Э, ҳа? О дугона ту чӣ гиря дорӣ дугона? Дилам месӯзад. Дилам сӯхту сӯхту рехт. Э дугона бо нақл ку бо чӣ навогария дугона? Ай дугона. Ҳа? И попӯшиётай куҷо харидӣ? Воҳ, ӯ бригадаи 4-у 5 ҳама тра тамошо дора, э? Воҳ. Ҳа? Ай дугона. И попшиякора ку. Ман ай Душанбе, ай Ҷумъабозори кӯҳнафурӯшако харидум дугона. Ба як таг дугонат мешам. Як сомон доштам дугона. Э ту чо мани попшида дугона? Да ҳамо калуч ҳила раҳ мегардӣ. Ай дугона, ана митта. Ай навигариҳое намедонӣ? Не. Хунам бачи кури Абдулло. Ҳа. Бачи кури Абдулло апелсин ши духтур бурдаша. Апелсин шидай? О. Дугона, аҳ ёд нагирифтӣ. О апелсин не, аппендицит. Онма ацетилин шидай духтур бурда. Духтуро ҳамиқа доллари бисёр гуфтиям. Ҳо ягоидум қоқ дошт подада мерафт ку. Ҳамо Марусия? Ҳо Марускара фурӯхтияну пули ҳамо духтурои гурсӯхтара додиян. Ай дугона дилаку месӯзад. Дугона дар ин вақт на да дасти милиса бихӯриву на да дасти духтур бихӯри дугона. Ҳо сокта меҷафану меҷафан дугона. Рост мегӣ дугона. Ай дугонаҷон, медонӣ чӣ? Бачам ай Россия сурат рӯй Ту донӣ, ку нишонте, Дугона ку нишонте ҷонака. Соя. Ана дугона. Ку нишонте. Дар фартукакат мондӣ? Ҳо, дугона. Ай дари бачам садқае! Ай дари қошум иҷад бумбурум! Ай дар бачам садқа! Ай дугона тамошо кун. Воҳ, дугона. Ҳа? Ҳами бачаи тияй? Ҳа, дугона, ҳа! Воҳ, и қошора бину, и чашмора бин, и лавои кашола бин. Дугона. Ҳа? Бачат российский шидай. Российский ши, дугона, российский шидай. Дугона. Ҳа? Биё ҳамин бачаи тия дар духтари ман метиему туи калон мекунем, ҳамаро ошхӯри файрод мекунем. Э, ҳа? Ҳамо духтари балҳата? Ранги худат бар ин раҳ мегарда. Ай, дугона, як келине меёвам ки ранги худам бар ин химчамиюн боша, дугона. Анами тараф бигардаву замин озор наёбад. Анамитта, дугона. Ака, ҳамо духтари ман мурда барои ҳамин бачаи лавкашоли ту. Тоба. Ай, дугона, мегум телевизора тамошо кардӣ? Ай, куҷо? Дар ин қишлоқ на телевизор, на свет, ҳичи нест. Ай, дугона, а ёд нагирифтӣ? О телевизор не, телевизор. О телевизор, охи мо ҳамо телевизор, телевизор мегуфтем. Ай, дугона, Малиқа Қаландарова мерақсид. Ту донӣ. Ҳа, дугона, кошки вақташда худам мехондум, дугона. Нахонди охи, олам сари вақта бира бихон. Дугона, ана фамилияи ман Қаландарова ку. Ана баъд ба саҳна мебиромаду баранда мегуфт ки Суттагул Қаландарова мерақсад. Ана баъд, дугона, ҳамита мебиромаду рақс мекардам, дугона, рақс мекардам. Ана мита, дугона. Ана. Ана мия рез меган, дугона, рез. Чӣ меган? Рез меган, дугона. Рез меган, Ҳа. рез. Эквгимастаме медониёне. Рақс ка, дугона ҷон, рақс ка, хароб шавӣ. Эквгимастаме медониёне. Дар пушти хона себу шафтолу, дар пушти хона себу шафтолу. Эй, чӣ гапай? Инҷа шумо дом культура ё ки сари замин? Пахта чӣ неомада ё рақсу бозӣ? Э, ту сев чин дистӣ? Пахтаро аз замин мечинам. Э, фармон кати намедроя, бу чӣ? Садқи нон намаки колхоз шавӣ ту. Э, ту хок пур кардестӣ? Ай, бригадир ҷон, нағзи сози. Ҳо, янгам чӣ хел, ай кӯдак, ай. Кори ту чия? Я ҳафта боз дар куҷо мегардӣ? Душанбе рафтам. Чӣ да? Мама мурдай. Ҳай, мамай чуҷа дораме? Ҳай, мамай. Э, хаб зинакат бигира. Сутуми хонадонай мама ме. Э, зинакат бигира! Э, Ҳа. ту чанд мома дорӣ ҳар ҳафта як момад мебара тура? Э, охирунгиш буд. Э, ҳарча сарша хӯрдӣ. Хайрат халос шудем, Аллоҳ акбар. Э, омар омадан агар ҳами сари замина пахташа тамом накунӣ, чишмотона мекун. Фаҳмиде? Тез пахтаи чине. Ҳез садқи нону намаки колхоз шаве. Оби колхоз куртон куна шумора. Ҳе бемаданиятҳо. Э, ҳа? О, пахта да замина, ситора чиндестӣ? Раис рафтак? Ҳа, ношигри бини бақлаҷонш. Худо бигирам о рӯғанои кашолша. Дугона, хона мираиса дидай? Не, дугона, да худ ки болои қишлоқа ки мерава уҷа? Ман ҳар рӯз баҳона кардам мебро, мефро, мебро, мефро. Ай, дугона, ту баллоҳи! Дугона, ку нақл ку, дугона ҷон, нақл ку, чира диди, дугона? Дугона, Ҳа? ай дари хонаи раис медароӣ. Ту донӣ. Хаёл мекунӣ дар даруни қасри. Ҳа? Оҳ, зани қоқшоли ӯро намегӯй. Ҳар рӯз ялинги гӯсфанд мехӯра. Ҳар рӯз ялинги гӯспанд мехӯра? Ай, дугона, о ту ҳар рӯз сабус мехӯри қафарбеҳӣ ку. Аламат кадай? Ҳа? Қоқшол? Ай, ба надоне? Хоб мекунам фарбе, бо чашмашум накунӣ? Ай, дугона ҷон, Биё ҷангу ҷанҷол накунем дугона. Биё як чорта рақс кунем, кайкомона бирезонем дугона. Дугона рақс ку, рақс ку, хароб шави дугона. Ҳеквги мастме медони ёне. Рақс ку дугона ки нав қизиқчам додеса. Бригадирам рафта эмонам пахтара дугона. Ҳеквги мастме медони ёне. Дар пушти хона себу шафтолу, дар пушти хона себу шафтолу. Ҳеквги мастме медони ёне. Ҳеквги мастме медон. Дугона рақс ку, рақс ку дугона ки нав қизиқчам додеста дугона. Кавги мастме медони ёне. Кавги мастме медони ёне. Кавги мастме медони ёне. Кавги мастме. Ҳар ду чишмот бикафа. Ту пахтачинӣ омади ё рақс кунӣ? Дар тори сари шумо найсари шумо пахта намечинӣ. Ҳеҷ садқи нону намаки колхоз шавед, оби колхоз куртон кунад. Ай дугона, бригадира хобаш бурда. Кани рафта бин дугона, агар хобаш бурда боша, рақс мекунем дугона. Я умр орзу мекардам ки дар бариам бригадир бишинам. Кани рафта бин дугона. Эй! Ту пахтачинӣ омади ё пешма шиштанӣ? Эс садқи нону намаки колхоз шавӣ ту.